салом бинандагони хабартиҷӣ. Сар аз бомдоди чоршанбе 4 март тамоми масҷидҳои шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон барои намозгузорон баста хоҳанд шуд. Дасти кам ду намозгузор аз ду масҷиди шаҳр Тоҷикистон таъид карданд, ки пас аз анҷоми намози хуфтани рӯзи сешанбе 3 март имомхатибони масҷид дар навоҳии Шоҳмансур ва Исмоили Сомонӣ ба намозгузорон эълон карданд, ки шурӯъ аз намози бомдоди рӯзи дигар ибодати худро дар хонаҳои худ анҷом диҳанд. Ба қавли онҳо, имомхатиб гуфтанд, аз мақомоти болоии ҳукумат дастур омадааст, то ба намозгузорон аз вазъ огоҳ созанд. имомхатиб гуфт, як бемории сироятӣ дар тамоми ҷаҳон паҳн мешавад, ки коронавирус ё вируси тоҷдор ном дорад ва зуд аз одам ба одам мегузарад. мақомот гуфтанд, ин иқдоми муваққатӣ буда ба хотири саломатии намозгузорон ва аҳли хонаводаи онҳо гирифта мешавад ва мардум набояд ба овозу дарвоза дода шаванд ва ба воимаи афтанд. гуфт намозгузоре, ки пас аз адои намози хуфтан ҳамсӯҳбати хабарнигории Тоҷикистон дар Душанбе шуд. то лаҳзаи омода шудани ин гузориш Тоҷикистон муяссар нагардид, ки шаҳри мақомотро дар ин маврид ба даст орад. аммо ин танҳо иқдоми мақомоти Тоҷикистон ба хотири ҷилавгирӣ аз густариши вируси тоҷдор ё коронавирус дар кишвар таи рӯзҳои ахир нест. қаблан агентии хонавардии Тоҷикистон ба ирсоли як барқаи аз ширкатҳои хонавардӣ тақозо карда буд, ки аз фурӯхтани чиптаи ҳавопаймо ба шаҳрвандони 35 кишвари дунё даст кашанд. баъдтар ин ниҳод дар ин дастури худ таҷдиди назар карда теъдоди кишварҳоро ба 5 поин овард. кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Тоҷикистон низ ба ширкатҳои сиёҳии кишвар тавсия дод, ки аз ташкили сайёҳии шаҳрвандони Тоҷикистон ба хориҷ ва шаҳрвандони хориҷӣ ба Тоҷикистон худдорӣ кунанд. ахиран вазорати маорифи Тоҷикистон ба ниҳодҳои зеротобеии худ дастур додааст, ки олимпиадаҳои мактабӣ манъ ва ҳамаи муҳассилин ба макотиб бо ниқоби тиббӣ ҳозир шаванд. манъи намозгузорӣ дар масҷиди Тоҷикистон дар пайи он тасмимҳоест, ки дар кишварҳои исломӣ назири Арабистони Саудӣ, Эрон ва дигар кишварҳо ба хотири ҷилавгирӣ аз вируси тоҷдор гирифта мешавад. густариши ин вирус дар ҷаҳон таи рӯзҳои ахир бесобиқа будааст. бино ба иттилои Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, то соати 10 ба вақти аврупоӣ маркази 2 марти соли равон дар миқёси ҷаҳон 88948 мавриди ҷадид, ки ба вируси тоҷдор гирифтор шуданд. чин ҳамоно дастгоҳҳои умумдаи ин вирус ба ҳисоб меравад. шумораи гирифторон дар ин кишвар ба 80174 ва 206 мавриди ҷадид расида, теъдоди фавтидагон ба 2915 нафар ва 42 мавриди ҷадид расидааст. аммо бино ба ин манбаъ, густариши ин маризи дар хориҷ аз чин афзуда, фақат таи 24 соати рӯзи 1 март ҷуғрофиёни он ба 6 кишвар Арманистон, Чехия, ҷумҳурии Доминикан, Люксембург, Исландия ва Индонезия, рӯзи 29 феврал 5 кишвар Азарбайҷон, Эквадор, Ирландия, Монако ва Қатар густариш ёфтааст ва теъдоди кишварҳои гирифтор ба 64000 расидааст. дар ин кишварҳо 8774 маврид ва 1598 мавриди ҷадид таъид шуда, фавти одамон ба 128 нафар ва 24 мавориди ҷадид расидааст. тибқи иттилои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон, то ин лаҳза ягон мавриди гирифтории одамон ба вируси тоҷдор сабт нашудааст. намозгузорон дар шаҳри Душанбе мегӯянд, дуои охирини имомхатибон низ ин буд, ки худованд аз балоҳои осмониву заминӣ
мардуми Тоҷикистонро нигаҳ дорад ва тоҷҳои ин вирусро бишканад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин намозхонон ва намози ҷумъа манъ шуд? Ин фикр кунам ин кори дуруст аст. мақомот фикри дуруст карданд, то ки вирус ба ҳамдигар нагузарад. ва хурсандӣ ин аст, ки ин вирус дар Тоҷикистон ҳоло нест. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.